Салом, подписчико! Имрӯз мо омадаем Гӯсфандҳо. Мо мерем шаҳри Мешеде сумкахарӣ барои мактаб. Ҳам давидем, ки хиёл кардем, дер кардем, лекин не, дер накардем. Бор автобус дер меояд. Бо ина зонтик гирифтем, ки борон мезана, ҳавора бинем. Ана бусим омад. Ина, подписчико, мо омадем. Дар ҳамин ҷарамия талбандарам будаи. Талбандар. Не, намедонам, ин магазинай чия. Ҳамин маҳкамай, короче, да. Гуфти Дилафрӯз, короче, да. Бо балоноша бепускай намешава. Я безрукавка гирифтем, мерем ози сумка попши. Ина садбарго, ранги садбаргои худмон. А подписчико, хонаи мо меҳмон омадаге, барои ми овози паст дарони. Шаҳра ба шаҳр гардун монанди тифл нест. Меҳмонои моам харем, подписчико. Овозошон меброя, худошон наметавонанд, ранги вай меҳмони гузашта. Ина мо расидем я манзараи ҳаме ё дорубозан чия. Манзараи гулбоғи ба боғ. Мара не, ма суратгирия дӯст намедорам. Амра суратгир. Ина хеле одамчои страшный ҳеҷ кукадиста бошанд. Инам хеле гулое, ки дар худмонам ҳастанд. Асосан мо либосхарӣ омадаем. Ягам як соат шуд, хати меҳмонмон гаштистем. Не ки дар хона да ма як соат вақт дода, ки тез бира биё. Суратгирия дӯст медошта меҳмони мо. Олмон дар маҷнунбедо ҳастанд, ранге ки дар Тоҷикистон ҳастанд, дар иҷаам хеле дарахт ҳаст. Ҳамроҳи ма гирехтан рафтам. Фаромарз ма суратгирира нағз намебинам, гуфт, болоям ҷа омада суратгирӣ. Ҳайкали Исмоили Сомонӣ дар Мешеве. Гӯё ки мо чизхарӣ, либоси мактабхарӣ рафта. Як тай дига фантазиёри дига вай меҳмонайда, фантазияш дар суратгирӣ бениҳоят баландай. На Фаромарз позировать кардеста. Мерем амирӯз мо ай пай кори зиндагӣ. Қати Фаромарз ай магазини гӯшт дуромадем, гуфтем, ки гӯшт эне магазин дорем, ягон чи кӯдако да либосои зур дора. Гуфтем, гӯшт чӣ харем, имрӯз гӯшт набудай. Вай мега, гӯшти чӣ дар коратона? Гӯшти гов, гӯшти гӯсфанд, гӯшти шутур. Фаромарз ҳайрон шуд. Шутура мехӯранд, мега, мехӯранд, мехӯранд. Ина Фаромарз қати омадем попши харӣ. Фаромарз, як попши хар, ки пӯшӣ. Чихе пӯшонда, ки ҷо пӯши. Ина нархҳо 30% скидка буда. Охай, ба ҷои детский бра, чӣ ҷои калоно чида медӣ? Инам хай сумкаи хушрӯ гир мегум. Фирмаи чӣ не мегама, дига хело мегирам. Э, Фаромарзи беодоб. Эм ранги магазини ваи мо буда, шаҳрчаи мо, магазини шаҳрчаи мо мам хеле хеле телевизор дорад детский, чтоб одамо шинанд. Фаромарз, ина иҷада хеле сумкаҳо буда, мо шараф дар инаи гирифта будем. Оз намедонам, якино чанд сум шидиям. 4 цент арзон шуда, 9,99 буд. Дилафрӯздам сумкаи мактабӣ дар кора, не ки дар иҷа нест. Не, сумкаҳои нағз барои Фаромарз. Сумка барои спорт мегирӣ? Як намедонам чанд сумая бор бин. Адидасан. Чанд пула? Барои спорт бара пурси чанд пулай? Ту нам разница надора, ҳардаш Адидаса, кабуд шаб ки. Касаш поёнда. Ина бине, чӣ хел обувь ои хушрӯ барои Исфандиёр. 34 евро. 340 сомони тоҷикӣ. Ина Холодное сердце обувь буромада. 39 евро. Хулоси гап, попшиё ҳастанд ай 12 евро то чанд еврое хоҳем. Ҳозир мо дар ҷои детский ем, нархҳои детский ам хелеам. Фаромарз выбирать кард инами попшира, 29 евро 90 цент. Ҳозир исто, Фаромарз ҳамара коробка ра тит битна. Ана моам магазини китайский дорем, нера мо магазини китайский мегем. Инҷа омадем сумка харӣ. Ҳам хали цвет ҳои идиотский, ҳамём ҳаму нарх ай 19,99 сар мешавад нархҳошон. Ва ё просто, Фаромарз, качественный сумка буда, фирмаҳои зур, ё все равно китайский ям. Дилафрӯзам бояд сумка харам озӣ. Як кило оҳан мефорад, инам як кило оҳан. Чӣ мефорад, Фаромарз? Боз мо автобус дер мекунем. Мо куҷо рафтанем ба? Хайна, ира бигӣ, ин ира бигӣ. Ин хеле намегира. Ака, ма фирмини хусус гуфтум, не гуфту. Хай, биё тоб битем кани ҳамира ҷону марга дита тоб. Ин ҳами қадар китоб намебара и бача, и бача дарсам намехона. Вай омадем мо корвон дар ҷо ҳастай ку, як цента, 50 цента. Ина муғотуна. Ина Фаромарз сумка гирифт. Чанд сум сумка? 29,99, 30 евро. Медроем дуруни магазини арзонӣ. Очки ё 5 евроӣ. Дуромадем, сумкамон звук бировард, талхамон кафи. Чӣ гирифтӣ? Чева? Хосат вокун мекунӣ ку, тов мети, баъд ира медозӣ. Муғот тов мехӯрӣ. Меҳмон я чизи 50 дирама гирифта. Нақшшон мети. Ма ма ман соат мехоҳам машада гирам, соатҳои хушрӯ. Я се магазин қати Фаромарз рафтем барои гӯшт. Гӯшт набудай, вайш дар рӯзи панҷшанбе мешидай, вайш вообще магазин то 28-ума маҳкам будай. Ози бо Фаромарз мара магазин дига, магазини гӯшт бурдестай. Кадом, Фаромарз? Неми айра мегзарем, магазини гӯшт мерем. Диде, че қинай гӯшт ёфтан дар ин шаҳрчаҳои мо. Тамом кардем, ози Фаромарз қати автобусда мешинем, мерем хона. Чанд минут пас меяд, Фаромарз, автобуси мо? Ҳа, вая соат 3:30, 3:20. 3:20 меояд? 3:30. 3:18. Вақт дорем набошад. 10 минут.